додраси собиқ иттиҳомотро рад кард. низомиёни тоҷик аз нафақаи Русия маҳрум мешаванд. эъломи хисороти зилзила дар Мастчоҳ. беш аз 100 хона дар Панҷ аз сел зарар дид. рустам саидаҳмадзода, додрасе ки судури ҳукмҳои сафед мунҷар ба боздоштӣ ӯ шуд, иттиҳомоти матраҳшуда алайҳи худро рад кардааст. мурофиаи додгоҳии ӯ дирӯз дар додгоҳи олии Тоҷикистон ба поён расид. ба иттилои Радиои Озодӣ, додраси собиқ дар сухани охиринаш дар додгоҳ дар рӯзи 3 апрел иттиҳомҳоро рад карда, ҳамзамон талаб намудааст, ки ӯро озод кунанд. додраси пешин гуфтааст: медонед ман барои чӣ дар ин ҷо ҳастам? Барои пас гардонидани парвандаҳои ғайриқонунии тафтишот ва сафед намудани парвандаҳои беасосе, ки боис ба муҷозоти шахсонӣ бегуноҳ мешуданд. саидаҳмадзода афзуд, ҳукмҳои сафеде, ки ӯ содир кард, дар доираи қонун ва бо далелҳои собит бароварда шуданд. манобеи Радиои Озодӣ гуфтанд, додраси пешин қариб 1 соат сухани охирини худро ба додгоҳ ироа кард. рустам саидаҳмадзода тобистони соли гузашта дастгир шуда ва ба қаллобӣ, нашри ахбори дурӯғ, баромадан аз ҳадди ваколати мансабӣ ва ғайриқонунӣ баровардани ҳукм муттаҳам шуда буд. додситон ба ӯ 9 соли зиндон талаб карда буд. додситонӣ Рустам Саидаҳмадзодаро ба он муттаҳам мекунад, ки гӯё ҳукмеро, ки ба қувваи қонун надаромадааст, ба Радиои Озодӣ фиристодааст, аммо ӯ ин иттиҳомҳоро рад намудааст. низомиёни бознишастаи Тоҷикистони дигар аз Русия нафақа нахоҳанд гирифт. раисҷумҳури Русия таи як фармони 2 созишнома бо кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъро лағв кард. ба иттилои хабаргузори Азия Плюс, Владимир Путин дар ин фармон созишномаи тартиби таъмини нафақаи низомиёни кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва созишномаи тартиби таъмини нафақаи нерӯҳои марзбонии кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақилро лағв кард. ин созишномаҳо ба манзури таъмини ҳифзи ҳаққи бознишастагии нерӯҳои низомии Иттиҳоди шӯравии собиқ то қабули қонунҳои миллии нафақа дар кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил имзо шуда буд. аммо пас аз 30 сол аз фурӯпошии Иттиҳоди шӯравӣ дар кулли кишварҳое, ки ин созишномаро тасвиб карда буданд, қонунҳои миллии марбути ҳаққи бознишастагӣ ё нафақа тасвиб шуданд, ки бо ин ҳол зарурати созишномаҳоро аз байн бурданд. ин созишномаҳо аз тарафи Русия, Тоҷикистон, Арманистон, Беларус, Озарбойҷон, Қазоқистон, Қирғизистон, Молдов, Узбекистон ва Украина имзо шуда буданд. аз ин ба баъд ҳар нафар аз низомиёни тоҷике, ки пас аз ба нафақа баромадан ба Русия мекӯчад, аз Тоҷикистон ҳуқуқи бознишастагӣ дарёфт хоҳад кард. хисороти ворида аз зилзила дар Мастчоҳи кӯҳӣ беш аз 4 миллион баровард шудааст. комиссияи ҳолатҳои фавқулоддаи вилояти Суғд натоиҷи марҳалаи аввали таҳқиқаш аз зарардидагони зилзилаи кӯҳистони Мастчоҳро эълон кард ва гуфт, хисороти заминларзаи 23 март дар ин ноҳия 4 миллиону 188 ҳазору 970 сомонӣ муайян шудааст. маъруф Муҳаммадзода, мудири бахши сохтмони ҳукумати вилояти Суғд, аз аъзои гурӯҳи кории комиссиони ҳолатҳои фавқулодда дар суҳбат ба Азия Плюс гуфтааст, ба маблағи беш аз 1 миллиону 63 ҳазор сомонӣ танҳо хонаҳои истиқоматии мардум осеб диданд. қаблан иттилоъ дода мешуд, дар умум 318 хона зарар дидааст. ҳамчунин 18 сар чорвои калон ва 27 сар чорвои хурд талаф ёфтааст. 4 хонаи пурра хароб гардида аз нав сохта мешаванд ва корҳо оғоз ёфтанд. барои бозсозии 53 иншооти қисман зарар дида аз ҷониби ҳукумати вилояту ноҳия масолеҳи сохтмонӣ дастрас мегардад, афзуд маъруф Муҳаммадзода. 23 март дар қаламрави Тоҷикистон заминларза ба қайд гирифта шуд, ки маркази он 6-7 километр дуртар аз деҳаи палдораки ҷамоати деҳоти Лангари ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ буд. хонаҳои зарардида аз сел дар ноҳияи Панҷ беш аз 100 адад эълом шуданд. дафтари матбуотии раиси вилояти Хатлон эълон кард, ки бинобар омадани сел дар шаби 3 ба 4 апрел дар деҳаи пахтакори ноҳияи Панҷ беш аз 100 манзили истиқоматии сокинон зарар дидааст. Давлатали Саид, раиси вилояти Хатлон, ки пас аз селоби ҷорӣ шуда ба ноҳияи Панҷ сафар кардааст, дастур додааст то мақомот дар ҷиҳати бартараф кардани оқибатҳои селоб ситоде таъсис ва барои тоза кардани манзилҳои сокинон иқдом кунанд. ҳамчунин раиси вилоят дастур додааст, ки хисороти ворид шуда аз сел дар ин ноҳия ҳисоб ва мардуми зарардидаи ниёзманд ба маводи зарурӣ таъмин шаванд.
ба иттилои дафтари матбуотии раиси вилояти Хатлон, феълан бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон дар ноҳияи Панҷ бо кӯмаки сокинони маҳаллӣ пайи тоза кардани манзилҳои зисти мардум аз бозмондаҳои селоб аст. дар ҳамин ҳол кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд дар 5 ва 6 апрел дар дарёҳои Ёхсӯ, Қизилсӯ ва дигар рудхонаҳое ки аз ҷануби қаторкӯҳҳои Ҳисор сарчашма мегиранд эҳтимоли обхезӣ вуҷуд дорад.